салом алейкум дӯстони азиз, созаи нағзани саломати хубай духтаро акция рафтеста нигоҳ кунед. 15 сум 18 сум пардои фасон бозори Корвон тарафи пажарка 7 дарвоза 108 магазин озимаш мода якта ба якта нархошона мефаҳмонам. ҳами қатурои хушрӯ доранд, ҳами нигоҳ кунед ина хеле ваёи хушрӯ доранд, материалои фасон барои пардаворӣ аҷоиб нархошон беҳтарин нархай бор-бори хучонай духтаро. баъд инчунин пардаҳои тайёр мепурсидан. нигоҳ кунед чӣ пардаҳои хушрӯи тайёр доранд. ина каседа дар корай нависен дарав шумода тайёр карда доставка мекунанд. турошон аҷоибот аз 15 сомон сар мешава то қиматаш 80 сомон. як қиматаш аз 15 сомон то 80 сомона шумо дар иҷа тур меёбен. хушрӯгиша бинен охе чихе фасонай ина моделои охирон чи. дӯстони азиз, агар хоҳен соҳиби як бизнеси нав, соҳиби як бизнеси даромаднок шавен, пас анами спортзала фурӯхта истиянд духтарако бо тамоми чизу чораш $70,000 зиёда аз 200 квадратни метрай. бовар кунед нархиш нархи беҳтаринай. ориентир зарафшон. бо дар бораи нарх навош метавонед ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавен. нигоҳ кунед ҳамаи чизош кати арендадател дора худаш кор карда истиянд. ҳар моҳ шумода мисол даромад мебиёя. марамат метавонед ки соҳиби анамин як бизнеси зебо гарден. рақамошон ҳаст дар рӯи экран. хоҳен рафта бинен, хоҳен нависен, занг занед бо маълумоти бештара пайдо. моделе ки буромадагиай инамино доранд. мана фасонира бинен духтаро. вишивкои оригинал бори Турция, Гуанҷу ва Бишкека. мана нигоҳ кунед чихе пардаҳои фасон доранд духтарако. маълумоти бештара рақамошон ҳаст дар рӯи экран. нависеншона бо хучон мефаҳмонандтона. инами чанд сумай мисол? ами чанд сумай туртон? ира бинед духтаро. инаи моделиш 55 сум. ана арзонако кадомай? 18 сомон. инаи нигоҳ кунед. инаи моделако 18 сомоне ки нигоҳ кунед чихе хушрӯай. ҳамаш вишивкай бо вишивкаш ғавси хушрӯай. ина турецки. бо метавонед маълумоти бештара аз хучон пайдо кунед. рақамошон ҳаст духтарако. нависен. инаи нигиндоро чанд сумай хушрӯ? ина нигоҳ кунед 70 сомонай новинка нигиндори хушрӯ. мана каседа дар корай ҳатман омада ай пеш бинен. мана нигоҳ кунед духтарако чихе фасонакан. мана иша ишда фасонай, иша ишда хушрӯай. ҳамаш оригиналан. турои оригинал касе пурсидаиста буд ҳатман инами нуқтаи савдо биёен духтарако. интихоба бинен охи чихе интихоби васеъ доранд, интихоби зебо доранд. тайёрам мекунанд. ина каседа ки мисол духтагӣ тайёр дар кор боша, шумо фақат ами размерое ки дар корайтона гап мезанед, ино шумода тайёр карда дарав доставка мекунанд. ира бинен чӣ тавре гуфтум ҳама новинкои ами ҳозира. инаи моделошам ҳастай. хулас ами арзониш 15 сумая. арзониш 15 сомон то 80 сомона. инам хе турои фасони хушрӯ. ана баъд инаи тайёрошона бинен духтарако. пардаҳои тайёршон аз 400 сомон сар мешава. и вобаста ба размершай, ба материалошай кадомеша бо худтон интихоб кунед духтаро. нигоҳ кунед чихе хушрӯай. то охири навора тамошо кунед. ҳозир ман дизайнои ки дар хонаҳои одамо кардагиян ҳамонорам дизайношам мепартом. ба ҳазур пардаҳои тайёра метавонед тамошо кунеду заказ кунед. мана бинед хушрӯгиша аҷоиб фасон. аз 400 сум сар мешава пардаи тайёр. ана баъд аз ду тараф барои инаи материалои пардаворӣ ҳаст ку. ана инора бинен аз иниёям ҳастай. иё ай 30 сомон сар мешада. ина нархошон аз 30 сомон сар мешава. инаи моделора ҳозир бисёриё гирифта истиянд. ина диден расветкош ҳастай. бо аз ҳисобе ки ҷо камтаракай, майдатаракай, ҳамаи чизошон, ҳамаи расветкошон нестай духтаро. шумо метавонед ки нависеншона шумода сурат мепартоянд. ба ҳазур тамошо кунед. ино чанд сомон? 35 сомон. диден чӣ хеле гуфтем аз 30 сомон нархошон сар мешава. мана то қиматиш чанд сомон ёра? то 110 сомон. инаи пабакои вишивка доранд ку ҳамуно. мана якмсор чай. ира бинен қа хушрӯ будае. метавонед бо ҳамроҳи хучон ҳамсуҳбат шида маълумоти бештара пайдо кунед. доставка ҳамаи ҷо доранд духтарако.
рақамошон ҳаст, нависем, бо катишон ҳам суҳбат шавен. хушругии пардора бинен охе. ина чӣ модели дар кора бо я намуд фасоно доран, боварӣ дорам махултон мешава. Ина бо пардои тайёр кардагишон. Диден? Ина ёшам чӣ хушручаан. Мана ҳамаи чӣ дора, на танҳо парда, балки ина шерозако ҳастая, ина аксессуаро ҳастая барои парда. Чизе ки дар корайтона аз ин нуқтаи савдо шумо ба ҳазур пайдо мекунен. Ина даставка, установка ҳамаша дора, на? Мана метавонен тамошо кунен, биёен, бинен. Ина ваёшам буда диден? Ина ин моделора бинен. Мана карнизошам буда и оҳанё на обромадагия, на? Нигоҳ кунен духтарако. Ҳама намудаш ҳастай. Аз 8 сомон ин карнизо нархошон сар меша духтарако. ина чизе дар корайтона аз ин нуқтаи савдо ба осонӣ пайдо мекунен. рақамошон ҳаст. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен духтарако. духтаро пардаҳои новинка, дизайнои нав, пардаҳои тайёр мепурсиден, марамад як нуқтаи савдора ма шумода тавсия метиҳам. ҳама ин моделҳое ки мебинед, ҳамаи ҳаминора тайёр мекунанд. бозори Корвон, тарафи Пажарка, 7-12, 108 магазинай. ряди магазинҳои шишагӣ. рақамошон дар рӯи экран ҳаст. страничкашонам отметид мекунам. Будроин як бор бинен чӣ дизайнои хушрӯ доранд. Пардаи тайёр иҷада аз 400 сомон сар мешава. Баъд вобаста ба моделу, вобаста ба материалош нархошон ҳар хела мешава. хулас биненда чӣ дизайнои нави хушрӯ доранд. беҳад фасонаи дизайношон. шумо метавонед рафта як бор аз пеш материалошона бинен. хоҳен мисол нависеншона хичон ҳами вай мекунанд. дигар суратора бо равон мекунанд. чӣ модели дар корайтона тайёр мекунанд, равон мекунанд. доставка доранд. установка, доставка ҳамаша хичон тайёр мекунанд. бурда метиҳанд шумода. ира бинен чӣ дизайнои хушрӯ омадай. турошонам ҳама турои новинкаяй. пардавориёшонам ҳама бори нав. ира бинен чӣ качествои нағз доранд, сифатои олӣ. дизайно бо нав баромадагӣ будай. пардаи дар, пардаи тиреза, чӣ намуде ки дар корай дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед духтарако.